радиои озодӣ рӯзи 7 декабри соли гузашта қиссаи бозгашти рӯзноманигори тоҷик Туҳфа Аҳмадоваро аз Русия ба ватан нашр кард. Дар он суҳбат гуфта шуд бино ба гаронии нархи билети парвозҳои мустақим аз Русия ба Душанбе, хабарнигор ночор тавассути шаҳри Ӯши Қирғизистон ба кишвар баргашт, аммо дар сарҳади Исфараву Қирғизистон шоҳиди ба гуфтаи ӯ сӯистифода аз ваколатҳои баъзе маъмурони гумруку марзбонӣ шуд. баъд аз нашри навори суҳбати Туҳфа Аҳмадова зоҳиран қазия идома кардааст. ӯ рӯзи 7 январ дар навори дигар ба радиоозодӣ гуфт мансабдорони хадамоти гумрук ӯро барои дақиқ кардани рафтори зердастонашон дар гузаргоҳи Исфара барои суҳбат даъват карданд. маро барои аниқ ва муайян намудани чунин ҳолатҳо ва дурустии он ба хадамот даъват карданд. зимни санҷиш он се навбатдорони ҳамон дидбонгоҳ даъват карда шуда бо ман рӯбарӯкунӣ гузаронида шуд, муайян карда шуд ва ман ҳам фаҳмидам ки он се нафароне ки он шаб дар ин дидбонгоҳ навбатдор буданд ва ифои вазифа мебуданд дар ин кор даст надоранд. аз ин хотир ман аз хадамоти гумрук ва кормандони он узр пурсида ҳамзамон ба роҳбарияти хадамоти гумрук арзи сипос менамоям ки дар гузашта низ баъзе аз сокинон аз рафтори маъмурони гумруку марзбонии Тоҷикистон танқид карда буданд, вале мақомот ҳамвора ба дурустии кори худу зердастонашон таъкид доранд. бино ба қатъи парвозҳои маъмулӣ миёни Тоҷикистону Русия аз охири моҳи марти соли гузашта баъзе аз муҳоҷирони тоҷик тавассути шаҳри Ӯши Қирғизистон ё масирҳои дигар ба Тоҷикистон бармегарданд.